Мардам, салом алейкум. Рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Иншоалло ҳама каса хуб ҳастед. Инҷа бошен коробка дози товарои нав овардем. Именно аксессуар барои оне ки мисол ози телефоно ки ҳар рӯз ку мебиёям мода, аксессуарро мисол як ҳафтада як бор ду бор мебиёрем ва количество бисёр қати. Ози ина як коробка ҷа кушода додем, ина як коробкаи барои массажёра гирифтан кушода додем. Инҷа боша фақат мошинкоам. Инҷа фақат мошинкои профессионални, универсални овардагем. Мошинкои профессионални, универсални барои чӣ? Барое ки иҷада тримеро ҳастанд, камтар мондиянд, лекин универсалниҳо нигоҳ кунед, профессионалиҳо бисёр. Алия бошад мошинкое ки поли истифода истодам баранд ку сартаршхонаҳода. Агар дида бошӣ, масалан, барои кантовка кардагиҳошон истифода мебаранд. Хеле мошинкаҳо ҳастанд. Ин хеле намуд мошинка, ҳамин нав мошинка бо индикатор дорад. Масалан, чанд процент заряд дорад, надоштанаш ҳамаша нишон медаги мошинка. Ва именно бо ин мошинка, ҳамин мошинка реально ман худам где-то як сол шит мекунам, барои чи ман худам именно хеле мошинка дорам, як моҳ да як бор зарядш мекунам. Ну, дига фақат барои кантовка истифода мекунам. Ну, хотя агар шумо бигиред, мисол да ҳафта як бор зарядш мекунем, масалан, нархш бошад, нархҳои ино ҳоли аниқ ҷаги нестанд. Ну, примерно масалан арзон қиматам нест, хай бо худтон медонед нарх навора. WhatsApp дар рақамҳое ки экрани дестен рақамҳода муроҷиат мекунед, оператор масалан шумо дар поли нархҳои ҳамин мошинкаҳоро гап мезанад ва нархҳои ҳамин мошинкаҳо дар Telegram канал ҳамеша метавонед ки бифаҳмед. Ва любой намуд тримеро овардагем. Ин тримеро мисол упаковкаҳошон камтар хушрӯ вакуум накардаян, намедонам зуршон омада чӣ омада. Агар так упаковкаша бикунед чотка мешавад. Иниша нигоҳ ки упаковкаша чотка карда. Мемори амро хушрӯ кунем бугу. Чӣ мегем мо ҳамин ҳақиқат гап мезанем, негатива негатив бошад, негатив гапш мезанем. Ва ин мошинкаи масалан майдак ду скорс дорад, тримера дута скорс дорад. Ай ҳама мошинкаи зури зур, ана ҳамин мошинка. Барои чӣ? Ма ай вақте ки мисол ҳамин именно ростига манам ки зур дар бораи мошинкаҳо намедонам, лекин ай вақте ки дар бораи мошинкаҳо кам беш маълумот гирифтам, баъд бачаҳо меомаданд мегуфтанд мара ки мошинкаи муте ки ҳам мӯи сар пас кунем, ҳам ришаҳоро кантов кунем, ҳам мӯи саромона масалан кантова кунем, ҳама тарафа. Ман баъд ҳамин чанд мошинкаҳоро дидам, ҳамин мошинка реально ҳамин хизмата кард. Гуфти гапо ба ҳамаи саволошон ҷавоб дод. Барои чӣ? Нигоҳ ки мошинкаро мекушӣ аввал документоша агар хондан хости мехониша. Ва иҷа ина насадкоҳо барои мӯи сар гирифтан. Дидеси насадкоҳо. Иҷа бошад зарядник барои заряд монданаш, руған шотка барои тоза кардан ва мошинка худаш. Дар бораи мошинка худаш агар гап занем, оппа, қабидумшам усбет кардам. Хоб, дар бораи мошинка худаш гап занем, нигоҳ кунед худаш. Мошинка ин хе стилчаки бомба, масалан майдак, да даст меса, даст ма худаш майдак, бо ин нигоҳ ки майдак да даст ма метова. Ва ина скорси якум, дуюм гуфтан скорс дорад, лекин заряд надоштад. Боз бесин ага ин ма заряд мунум. Шармандам ки алагуй. ҳай заряд нашад, чо медишала, ҳеҷ ком не. Ва инҷа як дона мошинка, ҳам мошинкаро те одил. ҳам хел мошинкаро бите инҷа. Ин заряд надоштад. Барои чӣ намедонам, зарядш мекунем, ҳам мебинем. Так. Ҳам хеле мошинка ку брат. Аҳа, ира заряд амонуш. На коркинда дромонда яки шарманда карданда шарманда он кади. Дига чӣ? Ина, ин мошинка. Так, нигоҳ кунед ина. Якта дута скорс дорад. Дестем бардоро. Якта дута скорс дорад худаш. Скорсош чотка кор мекунад ва иҷа нигоҳ кунед настройка, регулировкаи насадкаи худша. Ҳамин насадкаи заводскии худша настрой кардан то мумкин якта дута ин дестем 08 04 2. Ина нигоҳ кунед насадка нигоҳ чӣ пеш мерам меё. Ина дестем насадка метавонед ки без мондани насадка ин хе абишни ҳам мошинкаро истифода барӣ. ҳам барои кантовка, барои мӯи сар чотка ҳамаш мешавад. Нархш бошад ҳамагӣ 1500 рубл. Иноро мегам универсални мошинкаҳо. Документош монда. Иноро мегам мошинкаҳои универсални. Ва мошинкаҳои универсални где-то нархошон 1500-1400 рубл сар мешавад, ҳам хе рафта мегирад. Ҷа як чанд намуд дига ҳастай. Ино шаха худо хоҳад бо як тая ва як тая дар бораи мошинкаҳо агар гӯем ки обзор ка отдельно, худо хоҳад як дига обзори отдельно мекунем, бо шумо нишон метиҳем. Ира коробкаи ҳаст меонем ози. Ин мошинкаҳо буд чӣ? Дуюм коробка, и коробка да бошад, и коробка да мошинка бояд боша ва дадри коробка мошинкаҳои дига фирма. И фақат Кронер буд як коробка ва Кронер буд як коробка дига и VGR меган як коробка дига VGR аишда. VGR касе ки инсон медонад бигем ки конкуренти Кронер, лекин дар бисёри ҳолатҳо мисол VGR хубтар мебурояд дар бисёри ҳолатҳо. Мисол ай универсалниҳо ин нағз мебурояд. Ай тримеро бошад VGR нағзтар мебурояд. Барои ки VGR вибри бисёр дорад дар тример. Ина мисол бо дизайнакҳои хушрӯак дорад. Абиш ниё зиёд шавӣ мекунем, нишонтон метиҳам.
اینا نقشه اوزی نمیدون روسیگا اگر که نقشه فهمیدن خودن اوزی بعدی که مثلا ماشینکا ده معقول باشید هم ماشینکا پروستا هم ویدیو رو اینجا اسکرین شات میکنین در واتساپ که در روی اکران دستین واتساپ دم صورت میگیرین میپرتونینش اپراتور شما نقشه گپ میزنه پروستا ماشینکا اینو برات دستی اگر که ما بودیم که اگه جایی شدون داشته این خیلی در آینه دارد آینه‌اش هم خیلی دیدن ممکنه و متالیسکی این اسکورسش این ایندیکاتور دارد چند پرسنت ضرر داشتنش همش نشون میدهد اینم خیلی آینه کاروچی اگر خونتون آینه نباشد که آینه استفادهش میبری اینم خیلی بو ناسادکو در کامپلکتاسی خیلی هم هستای اینا ناسادکو هستن با این دپانیتینی بو ناسادکو داشته خیلی کم دپانیت ناسادکو برای گوش برای بینی توزیع کردم. так что اگر که معقول چیزا باشه هم خیلی ماشینکای آینه دار گفتی گپو همین رقمایی که در اکران دستی رقم‌ها مراجعه میکنی و حتما تا نقشه اپراتورو گپت میزنن ایارم اینجا کارچ یک چند ویبری دیگه است بیاین یا بار نشون تیم تورای ناو ناوشه اینا وی جی ار ایشم دیدسینا اینا وی جی ار универсальный که 15 تا насадка در کامپلکتاش دارد насадка посадкош خاطی همش هست در اینجا با این خیلی насад ماشینکای поставка беспроводной зарядка дорож масав десина зарядش میمونی просто ماشینکا موندی درباره зарядникش вообще فکر نمیکنی 6 تا насадка دارد شوتکا دارد همه جوش در درش کامپلیت است سکورسش همش طوری کردن ممکنه خیلی اومدگی بوجا چی так اینجا یک ماشینکای دیگه چوتکا یکی دیگه توفته دسینا دیزاینش نیو просто دیزاینش نیو که универсальный مثلا насадкаш регулировка میشه این دالشی رفتن میگیرم خیلی اینا باشه پون ویجیارو هستن ماشینکا ویبر بسیارن اگر که خطون اومده در مغازین اومده проверка کردن خواهیم مغازین ما در شهر مسکو метро بوترسکا торговый центр зеленый و مغازین هر روز ساعت 10 ساعت 2 ساعت 10 شب کار میکنه به مال اومدن تو ممکنه و خدا خواهد انا ایجاد باشد چی باید باشه از بینیم کو تا коробкаш کالنی بعد توفتستای کو так тадрини и кучи аксессуар будай короче зарядник колонка powerbank 80000 мач 80000 powerbank и я бор зарядш мемоне короче яд дудме бурои ки кай бо заряд мундан дар кора баъд иҷа бардоро чанд намуди як колонка омадагай масалан колонка бисёр иҷа колонка барои чи барои ки агар ки хабар дошта бошем дар магазин мо бозӣ буд ва ай бозӣ ҳоз ҳам хайдига шарикча монда дидесина мисалан бардоро омада телефон харидесиян ҳам хайдига шарикчаш мондага худо хоҳад дар ин бозӣ бисёр бардортан чиз бизан колонка бумон бардар гуфтан колонкорамон баъд ягон наушникота бу бисёртар кун баъд соатота бисёртар кун барое ки бисёр бардоро ҳамин чизора истифода бурдасиян мошинка ба хотир ино асано барои падарка овардагем ва неҷа бошад соатора нёкнед соати женской мурской барои чи бо женской барои ки мо дар асл барои духтаро расчёт гирифта чизе намеовардем лекин якчанд апа омад гуфт ки ма додарҷон хафа шидам гуфтам барои чи меяе ки барои чи барои духтаро чизе надорӣ бахай гуфтем ки майли биё апа сухтем барои шуморо ягон чи меорем агар ки апаам видеои маро деста бошӣ биё чизои занона омад масалан соат и ягон браслетҳои дига ина мисол ин мардона ремент браслет и соат нархаш бошад ҳамагӣ 1200 рубл иш коробкаи холӣ агар соата хариди хича аделни соат меша мода ки соатҳои аделни бихарӣ соата хариди соат маъқул айта падарка мебариша просто соата бурдан неудобне ина миёи коробкаша мегири коробкаш 200 рубл худаш тоқа меса мисол мегири коробкара дадири соат мебуни соати 500 рубл дадири коробка 1500 рубл метавозато мебариша падарка медиҳи ва хирсам якҷо мефаҳмад ки соата 600 рубл хардаги ин инҷа боша соат қати браслетш нархи боша 900 рубл соат браслет любой намуд расцветкаш хати аст зард сиёҳ кабуд любой цветиш аст ва иҷада бошад соатҳои занона та браслет дорад барои дасти чапу рост ва соат худаш ин чанд намуд ва иҷада бошад ин хеле ёкне бардоро комплектатсия барои занона барои занҳо бигем ки барои модаро апоҳо хоҳаро нафароне ки дар ҳамин территория ҳастанд мисол соат браслет ва ангуштарин спичка меганиша спичка гарданбанд ва гӯшвор масалан нафароне ки бардорози тоҷикистон рафтаестем барои апоҳо хоҳаро модаро падарка бурдан хоҳем хеле падаркачако барои мо дамо ҳастанд ну ин падаркаро мо бисёр шоз худо мехоҳад дар дари ҳамин бозӣ мемонем барое ки бардоро ки чиқа мебинем бардоро модаган телефон харидесиян ё нишоншон тедиёнра телефон харидесиян ози худо хоҳанд агар ки мисол телефон харидем я падарка гирифтанашон мумкин аст
бо канал обуна шуда монед, дар канал видеош буромада мегира ҳамҷа ҳама шахто мефаҳмед ки дар шортс бисёр видеомо дар шортс мефаҳмед ки мисол ки чӣ харид падарка гирифт ҳама чизош анҷо буромада мегира. Так что бемалол муроҷиат карда мегиред. Авиакассаи Реал Авиа ина авиакасси абед рафтай гӯшнамонда чи авиакассаи Реал Авиа сай набардор 925 371 0388 Реал Авиа ва любой ҷо ай Тоҷикистон ба Москва, ай Москва ба Тоҷикистон барои граница гузаштан ҳама тараф билет ёфта метиҳатон. Так что бемалол заказ карда мегиред. Магазини Реалфон дар хизмати шумо, дар магазини Реалфон ҳама чиз реальняй. Так что саломат бошед то видеои дигар. Дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед. бо вомехрем худо хоҳад. То дидор.